салом ба кулли дӯстдорони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. ин издиҳоми хонаи занбурҳо нест. ин мухлисони Боруссия Дортмунд аст ки барои дастгирии дастаи дӯстдоштаашон дар даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо муқобили ПСЖ омаданд. ин футболбози дастони англис Джейми Каррагер аст ки баъди сархушии зиёд миёни мухлисони Боруссия намедонад чӣ кор кунад. ин Ҷейдон Санчо аст ки беҳтарин бозингари рақобати ПСЖ ва Боруссия буд. 13 маротиба дар ҳолати рӯбарӯ бо ҳариф муваффақ шуд, 12 маротиба аз ҳарифон гузариш кард ва 11 маротиба дар дохили ҷаримагоҳи ПСЖ ба тӯб расид. ин беҳтарин натиҷа баъди Месси дар соли 2008 буд. ин минбари мухлисони ПСЖ аст ки ба хотири як мухлиси ашадии Боруссия ки нав аз дунё гузашт ба сифати дастгирии овезаи роҳат шод буд Марселро оварданд ва аз ҷониби мухлисони Боруссия ташаккур шуниданд. ин Никлас Фюлкруг аст ки голи ягонаи дидорро зад ва Боруссия муқобили ПСЖ дар бозии аввал ғалаба ба даст овард. ин футболбоз як дандон надорад, вале истеъдоди футболбозиаш ногузир аст. ин Килиан Мбаппе аст ки дар ин бозӣ гол задан натавонист ва ин боз Ҷейми Каррагер аст ки ҳоло ҳам аз ғояти сармастӣ ҳушёр нашудааст ва аз Ҷейдон Санчо ба ҳамин мазмун мусоҳиба мегирад. мегӯянд дар як мусоҳибаи кӯтоҳ Каррагер 31 маротиба ба Санчо даст расонидааст. то ҳадде сархуш буд ки дастгоҳи наворбардориро меҷунбонид. хулас Боруссия Дортмунд дар бозӣ бо ПСЖ бо ҳисоби 1-0 ғалаба ба даст овард ва барои бозии ҷавобӣ омодагӣ мебинад. дар Лигаи Аврупо ҳам гапу калочаҳои зиёд сар зад. бозии марказии даври нимниҳоии ин рақобати дастаҳои Байер Ливеркузен ва Рома буд ки мухлисони футбол аввалин шикасти Байерро дар ин мавсим аз ҷониби Рома интизор буданд. аммо шогирдони дерроси муқобили дастпарварони Хаби Алонсо ягон кор карда натавонистанд. Байер то ҳол шикаст нахӯрдааст ва боз ҳам шикаст нахӯрд ва Вирци нав бонгу ном пайдо карда голи аввалинро заду Андрих ба он як голи дигар илова кард. бо ҳамин Байер Ливеркузен ғолиби бозии аввал гардид ва шумораи бебохтои ин даста дар давоми мавсим ба 47 бозии бидуни бохт расид. ин рекорди навбатии Байер мебошад ки шумораи бебохтояш рӯз то рӯз афзудан мегирад. дар бозии муқобили Рома дастаи мазкур камбек накард, чун чанд бозии охири худро Байер тавассути баргашти худ камбек наҷот медиҳад. ин навбат онҳо хеле осон дастаи Ремиро шикаст доданд ва ба бозии оянда омодагӣ мебинанд. Хаби Алонсо бо репертуари худ футболро идома медиҳад. соли оянда чӣ гунае ки шумо огаҳед шумораи иштирокчиҳои Лигаи Чемпионҳо аз 32 даста ба 36 тим мегузарад. тибқи рӯйхати коэффициентҳои Лигаи Чемпионҳо то пирӯзии Боруссия бар ПСЖ аз дастаҳои Бундеслига фақат 4 даста ҳуқуқи иштирок дар мавсими ояндаро доштанд. акнун баъди ғолибияти Боруссия имтиёзҳои ин даста дар рӯйхати коэффициентҳои УЕФА зиёд шуд ва шумораи иштирокчиҳои дастаҳои Бундеслига дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо ба 5 тим баробар гардид. яъне Боруссия барои худаш ҳаққи иштирок дар Лигаи Чемпионҳои мавсими ояндаро таъмин намуд. дигар онҳо бо Лейпциг барои мавқеи чорум мубориза беамон намебаранд. онҳо аллакай ҳуқуқи рохат доранд. Бундеслига баъди серияи А Италия дуюмин чемпионати аврупоӣ аст ки 5 дастааш дар мавсими ояндаи Лигаи Чемпионҳо баромад менамояд. агар Боруссия дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб шаваду дар мавқеи панҷуми Бундеслига боқӣ монад, пас шумораи иштирокчиҳои Бундеслига дар Лигаи қаҳрамонҳои соли оянда ба 6 даста баробар мегардад. Карим Бензема ба Реал Мадрид баргашт. вақте акси ӯ дар торномаҳои интернетӣ дар базаи Реал пайдо шуд, фазои иттилоотии варзишӣ ба ларза даромад. ҳатто баъзе расонаҳои хабарӣ аз баргашти дигарбораи Карим Бензема ба ҳайати Реал Мадрид ҳарф мезаданд. гап сари ин аст ки фаронсавӣ дар ҳайати дастаи Ал-Иттиҳоди арабӣ осе бардоштааст ва ба хотири барқарор кардани саломатии худ ба Валдебебас баргаштааст. мегӯянд Реал ҳамеша дари худро барои легендаҳои даста боз мекунад ва ин ҳақиқат доштааст. Роналдо ҳам пеш аз рафтанаш ба Ал-Наср ба базаи тамринии бошгоҳи шоҳона баргашта буд. гуфта мешавад ки ҷониби Бензема ба табибони бошгоҳи Реал Мадрид боварӣ доранд ва Ал-Иттиҳод ҳам ба раҳбарияти мадридиҳо нисбати ин мавзӯъ дар муҳокима буданд ки дар натиҷа бо розигии тарафайн Карим иҷоза гирифт то дар бошгоҳи шоҳона табобати худро ба роҳ монад. ана барои чӣ Бензема ба Реал Мадрид баргаштааст. одамое ки фикр мекунанд Бензема ба хотири бозӣ бо пираҳани Реал омадааст, хато мекунанд. дастаи Бавария дар курсии сармураббигӣ номзадҳои зиёд дорад ва яке аз онҳо аллакай пешниҳоди мюнхениҳоро расман рад кардааст. ин мутахассиси олмонӣ Ралф Рангник мебошад ки соли гузашта бо Манчестер Юнайтед муваффақ нашуд ва феълан сармураббии мунтахаби Австрия аст.
او گفته است که من پیشنهاد میونخن را رد نکردم، بلکه میخوام از باوری منتخب آستریا نبرایم. ما نقشه‌های زیادی را طرح‌ریزی کرده بودیم و میخوام اون رو به انجام رسانم. در این میان یگانه نفری که از شورت لیست باواریا میخواهد با این دسته کار کند ژوزه مورینیو است. او به خاطر سرمربیگی باواریا پیشنهاد چندین دسته‌های بزرگ اروپایی را رد کرده است. خلاص توماس توخل نو بسته از آنه که در لیگ چمپیون‌ها غالب میشود یا نه از وظیفه میرود. این خبرهای آخرین بود که من فردوس خورسند برایتان گفتم. تا نشر نوبتی پیروز باشد.